ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем. шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. ҷангвари бебохти топи вазни ним сабуки UFC Мавсар Евлоев дар Твиттер хабар дод ки муҳорибаи навбатии ӯ унвонӣ намешавад. биёед суханҳои Евлоевро гӯш мекунем. агар ки ту ҷангвари UFC бошӣ ва худро беҳтарин дар ҷаҳон шуморӣ, пас ҳар як муҳорибае ки ба ту пешниҳод мекунанд ту бояд ки қабул кунӣ. бериск мукофот нест. моҳи июл дар Абу-Даби вом мехӯрем. ҳамааш ҳал аст. Александр Волкановский, ташаккур чемпион, барои кӯшиши бо ман ҷангидан. ман моҳи июл меҷангум, ту бошӣ моҳи сентябр меҷангӣ. умедворум ки ҳардуямон пирӯз мешавем ва моҳи декабр вохӯрда метавонем, навиштааст Евлоев. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки ташкилот нисбати Евлоев ноҳаққона рафтор карда истодаанд, лекин ин кор бори аввал нест ва дар чунин ҳолат ҷангвар бояд ки рӯафтода нашавад ва кори худро идома додан гирад. чунин роҳро Камару Усман, Ҳабиб Нурмагомедов, Билол Муҳаммад, Тони Фергюсон, Ислам Махачев, Мераб Двалишвили ва Магомед Анкалаев гузашта буданд. барои ҳамин мо ба Мавсар барор хоҳонем ва боварӣ дорем ки вақти ӯ низ мерасад. бе пул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред? худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. ҷангвари топи вазни сабуки UFC Арманд Сарукян гуфт ки барои муҳориба зидди Пэдди Пимблет омода аст. ӯ дар муҳорибаи охирони худ хеле хуб менамоид. акнун мо гуфта метавонем ки ӯ ҷангварони топ 10-ро шикаст дода метавонад. ба назарам ҳозир ӯ 8-ум рақами рейтинг аст ва ман фикр мекунам ки ӯ ба наздикӣ ба октагон баргаштанӣ нест. шояд ӯ охири сол ҷангидан мехоҳад, лекин ман тобистонӣ ҷангидан мехоҳам ва баъд охири сол. ман омодаам ки зидди ӯ муҳориба гузаронам, чунки ӯ номи машҳур дорад ва чанд рӯз пеш Майкл Ченлерро шикаст дода буд ва боз ӯ 6 ё 7 ғалабаи пайдарҳам дорад. ӯ боре ҳам дар UFC шикаст хурдагӣ нест. ин муҳорибаи хуб аст ва ин муҳориба ба ман кӯмак мекунад ки мухлисони бритонии худро зиёдтар кунам, гуфтааст Сарукян. дӯстон, фикр мекунам ки ин беҳтарин тӯҳфа барои Пимблет аст. ӯ зидди ҷангварони дар рейтинг аз худ боло буда ҷангидан мехост ва чӣ гуна ки медонем Пория зидди Макс Холлоуэй меҷангад, Тобурия зидди Оливейра меҷангад, Геҷи интизори муҳорибаи унвонӣ мешавад. ана Арман бошад омода аст ки зидди Пимблет муҳориба гузаронад. акнун интизор мешавем ва мебинем ки Пэдди чӣ кор мекунад, розӣ мешавад ё не, чунки ин муҳорибаи беҳтарин мешавад ва довталаби навбатӣ барои камарбандро аниқ мекунад ки ғолиби ин муҳориба метавонад бо ғолиби муҳорибаи Топурия ва Оливейра ҷангад. ба фикри шумо дӯстон, агар чунин муҳориба баргузор гардад, ки ғолиб шуда метавонед фикрҳои худро нависед. шаби гузашта байни Ислам Махачев ва ҷангвари пешинаи UFC ва ҳозира комментатор Чел Сонен муноқиша шуд. ҳамаи кор аз он оғоз шуд ки Чел Сонен оиди Махачев чунин суханҳо гуфт. ислам аз вазни сабук қасдан рафт то ин ки бо яке аз беҳтаринҳо наҷангад. ин кори далерӣ нест, ин кори тарсончакӣ аст. чемпион набояд ки аз довталаб гурезад. довталабе ки барои ин муҳориба шуда камарбанди худро озод кард ва ба вазни ту баромад. чемпиони ҳақиқӣ чунин рафтор намекунад, гуфтааст Сонен ва Махачев бошад шаби гузашта ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. аз пушти хайп ва пул давидан ин ба монанди бузургӣ дар варзиш нест, лекин ҷангвари миёнае ки бо кӯмаки трештоки арзон ба боло баромадааст ин чизро намефаҳмад. барои ҳамин нишаста тамошо кун чӣ гуна ин корро дигарон мекунанд. амаки Чел чемпион дар 2 вазн, навиштааст Махачев. дӯстон, касоне ки намедонанд, Чел Сонен аввалин шахсе буд ки трештокро дар UFC овард. ӯ чунин ҷангварони бузург ба монанди Ҷон Ҷонс, Фёдор Емельяненко ва Андерсон Силваро пас зада буд ки дар муҳориба зидди ҳар сеи онҳо шикаст хӯрда буд. ба ғайр аз онҳо Сонен боз дигар рақибони худро низ бо тариқи трешток пас мезад ва Махачев ҳамин чизро дар назар дорад ки танҳо аз рӯи трешток ту ба боло рафтӣ, на ин ки аз рӯи дастовардҳо. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.